салом алейкум бародарои муҳтарам, ҳама касақ шумо ба канали қурби 1000 дар Тоҷикистон. Курси имрӯза Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл баробар ба 166 сомон. Бонки Эсхат 1000 рубл баробар ба 167 сомон харидиш, 168 сомон 50 дирам фурӯшиш. Алифбанк 167 сомон харидша, 170 сомон фурӯшиш. Спитамибанк 115 сомон харидиш нишон десай, фурӯш 160. Не ки харидшам 160 ҳай бародари азиз. Аввалин бонки молиявии хурд 148 сомон харидиш, 158 сомон фурӯшиш. Банки Ҳумо 160 сомон 50 дирам харидчай, 160 сомон 50 дирам фурӯшиш. Соҳибкор банк 167 сомон нишондеҳисай харидчай, 168 сомон фурӯшиш. Халиқбанк 140 сомон харидиш, 160 сомон 50 дирам фурӯшиш. Коммерсбанки Тоҷикистон 120 сомон харидчай, 168 сомон фурӯшиш. Дар Душанбесити 169 сомонай бародари азиз. Хоҳиш мекунем як тайла лайк мемонем, фикрро комментария менависем, кадоме ки подписа карда нест обязательно подписация мекунем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон.